Як ғалаба дорад. Меҳмонони Ванҷу Ҳисор, хазинадори муҳтарам, дар варақаи мукофотҳо номнавис кунед. Ба ҳар ду бахту иқбол. Ташаккур. Шавкатамон ҷуроҷон. Дар вазни миёна 75 кило Алиҷонро дида будем. Мукофоти ҳар ду инора муайян кунед. Аз довари бекор. Гузаред ба гилеми канори рост, қисмати дуюм. Ташаккури зиёд. Тари мо мебинем яке аз чеҳраҳои саршинос, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, паҳлавони хеле маҳбубу умедбахши меҳан, ки дар радабандии беҳтаринҳои сайёра соли сипарӣ гардида дар миёни ҷавонон аввалин буд, Ҷаҳонгир Маҷидов ҳузур дорад. Дар тантанаи Наврӯзи Данғара ширкат мекунанд. Шоҳҷоиза, уштур, мукофотҳои олии паҳлавонони ғолибро дар пеш аст. Ба шумо бори дигар барору муваффақият орзумандем. Як қарсаки дигар ба ифтихори қашанги Фархорӣ. Аз деҳоти Язгулон, макони зархези паҳлавон офар. Ташаккури зиёд. Ҳоло як ҷуфт бекор шавад, шумо шинед. Ана михел тартиб ки бошад, ҳамаи паҳлавонону меҳмонон ҳам аз рафти нерӯсанҷӣ илҳом мегиранд. Ташаккури зиёд. Садриддин Обидов, Довуд Одинаев, устодони собиқи гӯштини миллӣ ва суннатӣ, хоҳишмандем, агар бошед, назди кумитаи тадорукот биёед. Онони дигар албатта бошанд, мунтазирашон накунед. Дар майдон албатта боз ҷуфти навбатӣ. Ҳоло истед, ҳоло истед. Азизуллоҳо, шумо назорат кунед, мо ҳамонҷо ишора ки кардем, даъват мешаванд. Саломат бошед. Шоҳҷоизаро вориди варзишгоҳ кардам. Ин шоҳҷоиза нафари фарде мегардад, ки марди майдони ғолиби ана ҳамин тантанаи Наврӯзи Данғара гардад. Барои хизматҳои шоён, таваҷҷӯҳи хосаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара, афроди варзишдӯсте, ки ин корро ташкил карданд, як ҷаҳон арзи сипос менамоем. Як кафкӯбии самимонаи шумо ҳам баҳри иқдомҳои наҷиби раиси муҳтарам. Ҳунармандони маҳбуб, ки ташаккур. Биё, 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 биё. Паҳлавоне, ки ояндааш дурахшон аст, варзишгаре, ки як қадам ба ин Ҳайдар паҳлавон аст. Дирӯз дар рақобатҳое, ки нишон дод, муқобили Ҳақназар Назаров дастболо шуд ва мо дар майдони имрӯза ба ин паҳлавон зафар мехоҳем. Шинед. Ҳақназар, шаҳри Ҳисор, Ҳайдар, ноҳияи Ховалинг. Мукофоти ҳарду паҳлавонро шумо муайян кунед. Як қолини 3-4. Ба ҳарду вақту иқбол, барори кор ба Ҳақназару ба Ҳайдар дар қуввозмоии аввалинашон дар майдони Данғара. Биё. Камтар ранги дигар гирифта. Ҳоҷи Ҳотам, Шумо гоҳ-гоҳ назора кунед, иллатҳои мавҷударо зуд бо СМС паёмак нависед. Ташаккур. Вазн ки дигар шуд, таҷрибаи паҳлавонон ҳунаршона ҳам ба назар гиред гуфтанд. Саломат бошед. Ва нафаре ки амак Ҳақназарҷона қомат ча занад, бародари меҳрубон, ҳаст як ҷуфти дигар лозим аст ё кифоя? 1, 2, 3, 4. Сабзали бачае ки бачаи аз ғуломӣ наздиктар биё бо паҳлавони Ҳисор. Ҳар ду ҳам натиҷабахш нашуд. Муҳаммад Довуд Одинаев ҳунарат бояд ҷолибтар бошад. Меҳмони ҷамоати деҳоти аз гулоби ноҳияи 5 ба тантанаи Наврӯзи Данғара хуш омадед. Хуршед ноҳияи Данғара, Ҷумъа ноҳияи Ванҷ. Шумо ба гилеми охир гузаред. Ва Абушаҳна ба ҳамин паҳлавони Темурмалик талабгор бошад. Афроде ки дар рушди варзишҳои миллӣ, алалхусус гӯштини миллӣ хизмати шоиста карданд. Муҳаммад Довуд Одинаев, Хайролло Назриев ки аввалин барандаи медали биринҷӣ дар бозиҳои осиёии Ҷопон дар солҳои аввали соҳиби истиқлолии кишвар, як адёли дигар болои чанд кашак зан. Ба ҳарду муваффақият гилеми марказ равед. Ташаккури зиёд. Марҳабо, аз ду яке. Кадоми шумо хоҳиш доред, бародарон? Ва Муҳаммаду Саидшо барори кор гӯштини хуби майдони имрӯзаро боз беҳтар нишон диҳанд. Ҳамаи шуморо бори дигар ба ноҳияи Данғара хайрамақдам мегӯем. Устодони варзида, нӯшидани чой дар Данғара шаҳоматаш дигар аз Хайрулло Назриев, паҳлавононе ки имрӯз Садриддин Нобидов, ҳамаи шуморо бори дигар бо тахаллуси Муҳаммад Довуд Одинаев ҳаракатҳоятро медонӣ ки мардум чӣ тахаллус медонанд? Боз ҳунармандони маҳбуби ноҳия бо мусиқиҳои ҷолибу идонаи худ зинат медиҳанд. Ҳайдар қувваозмоишон бо Ҳақназар дар майдони Данғара мусовӣ анҷом ёфт. Як мукофоти олие ки арзиши беш аз 1000 сомониро дорад. Марҳабо. Хоҳишмандем ки акнун баъди чанд лаҳзае ки қисмати ниҳоии рақобати паҳлавонон сурат мегирад, шумо ҳам ба майдон наздиктар шавед. Ки арзишаш ба 500 сомонӣ баробар аст, дар болои мукофоти аввали Абушаҳна зам шуд. Анами хел гӯштигир камтар мухлис ҳам як зинда шавад, як қарсак занад. Абушаҳна ҳунарша гоҳ нишон медиҳад, гоҳ не. Дар таърихи гӯштини миллӣ ҳамчунин нерӯсанҷиҳои хеле пуршиддату хотирмон кам буданд. Саидшоҳу Муҳаммад, ташаккур ба ҳунари шумо, ба Абушаҳнаву паҳлавони ҳамадонӣ, ба Ҳайдару варзишгари балҷувонӣ. Саршинос акун ки ба назар гиред. Нуқтаи ниҳоии мо низоми майдони имрӯза ҳамин тавр аст. Ҳайдар, баъди инҷа биё. Ҳайдар, Абушаҳнаву паҳлавони ҳамадонӣ, куҷо шуд нафари шумо? Зуд хилъат иваз шуд. Ташаккур. Вақти шумо ҳам 26 дақиқа зиёдтар шуд. Пушти сар гардед. Довари ҷавон, шумо назора кунед. Хулосаи паҳлавононро барои мусовии майдони имрӯза ба назар гиред. Ба таваҷҷӯҳи ҳамаи паҳлавонон мерасонем. Албатта, мусовӣ вобастагӣ аз ҳариф дорад. Ҳар ду ино ҳам натиҷабахш нашуд. Муҳаммаду Саидшоҳ, наздиктар биёед. Хезед, Маҳмадҷон. Муҳаммадҷон, шаҳри Душанбе, ҳаким ноҳияи Рӯдакӣ. Хоб, маълем, тӯҳфаи иноро муайян кунед. Рӯдакӣ ғолиб омад. Ташаккур. Хоб, Ҳақназару Давлат шур дар гӯштини ҷиноф, паҳлавони хеле машҳур дар гӯштини ҷиноф ҷавонон, ҳаким ноҳияи Рӯдакӣ. Ғалаба аз гӯштинша дидем. Ба ҳарду иқболу барор якта мошинаи ҷомашӯӣ арзиши 3500 сомона, як маҷмӯи таҷҳизоти рӯзгор, як адёл. Ба ҳарду вақту иқбол. Рекламная.